нахуст мехостам ҳамаи шуморо дӯстдорони Барселона ва ҳаводорони дастҳои дигарро ки ин соат моро мебинеду мешунавед ба фарорасии иди ниёкони бузурги Наврӯзи Хуҷастапой ва албатта расидани моҳи бузурги Рамазон табрику таҳният гуфта ба ҳамаи шумо хушҳолии Наврӯзӣ ва имнову ихлоси файзу баракати рамазонӣ таманно дорам. Бигзор хандаоятон мисли гулҳои Наврӯзӣ бошаду имонатон ҳамеша имони рамазонӣ. Кисоятон пури пулу таъбатон болида. Муборакатон бошад. Акнун дар бораи бозии Барселона ва Реал ки Эл Класико номаш мебарем. Онҳое ки ин бозиро надиданд ва ҳисобашро намедонанд зиёд маътал намекунем. Барселона бурд. Барселона бурду интрига мурд. Зеро дигар дар гумон аст ки каталониҳо гандикапи 12 холро аз Реал аз даст диҳанд. Ҳарчанд ки гуфти Игнат Петрович чем чорт нишутид. Чунончи дар нашри пешин гуфтем ҳам Реал ва ҳам Барселона баъди ғолибият ба ин бозӣ меоянд ва таъбашон болидааст. Аммо маълум буд ки баъди ин бозӣ таъби кадоме аниқ хира мешавад. Хави дар се Эл Класикои охир таъби Анчелоттиро он қадар хира кард ки соф шуданашро дигар худо медонад. Пештоз гуфтанием ки дар ин бозӣ ҳамаи голҳоро бачаҳои каталонӣ заданд. Хайр, агар бачаҳои мадридӣ гол задан натавонанд, инҳо чӣ кунанд? Биёед хронологияи бозиро инҷо ба шумо шарҳ диҳем, аммо аввал биёед ба ҳайати Барселона назар кунем ки хави киҳоро ба набарди ҳарифи ашадии худ баровард. Дӯстон, сарпараси видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Тер Штеген дар чорчуба ҳамон тавре ки интизор мерафт. Араухо, Кунде, Балде ва Кристенсен дар хатти дифоъ, Де Йонг, Бускетс ва Серхи Роберто дар миёнаи майдон бозӣ карда, Гави, Рафина ва Левандовски сегонаи ҳуҷуми Барселонаро ташкил карданд. Ахиран Педри ва Усман Дембеле дар бозӣ ширкат накарданд. Хави зиёд афсӯс хӯрд ки Педри дар ин бозӣ ширкат намекунад. Аммо мо саломатии ӯро зери хатар монданӣ нестем, гуфт сармураббии Барселона пеш аз бозӣ. Чун ҳамешагӣ бозӣ бо суръати хеле баланд оғоз шуд ва соҳибони майдонро муайян кардан хеле мушкил буд. Реалу Барселона ку дар ҳамаи ҷо қариб ки соҳиби майдонанд, аммо ин ҷо кадоме яқинан меҳмон буд. Аммо меҳмонон дар дақиқаи нуҳуми бозӣ одоби меҳмондориро вайрон карданд, ҳарчанд дар ин вайронкорӣ соҳибхонаҳо ҳам ба эшон кӯмак карданд. Партофти Винисиус Жуниорро Араухо ворди дарвозаи Тер Штеген кард. Бояд гуфт ки голи сардода Барселонаро гуфти Руссо аз калия набаровард, баръакс онҳо фаъолтар шуданд. Аммо Левандовски тамоман ба худ монанд набуд. Воқеан ин чандумин бозӣ аст ки бозингари полшагӣ дар ҳоли хуби физикӣ нест, аммо ӯ кори худро кард ки дар ин бора поёнтар хоҳем гуфт. Бори асосии бозиро Рафина ба худ мекашид, ҳарчанд ки зарбаҳояш имшаб нишонрас набуданд. қисмати якум ба охир мерасид ва дар дақиқаи аввали изофӣ як ҳуҷуми думандори Барсаро Сержи Роберто бо гол табдил дод. Воқеан дар ин ҳуҷум ҳам Рафина нақши калон бозид. Маҳз баъди зарбаи ӯ Милитао тӯбро баргардонид ки баъдан ба луқмаи тайёри Роберто табдил ёфт ва гуфти ӯ гапо он тарафаш кори техника. Ин гол барои Барса аз ҷиҳати равонӣ хеле кӯмак кард, зеро акнун қисмати дуюми дидор бозам аз варақи тоза оғоз мешуд. Барои Реал бошад аз ҷиҳати равонӣ ин гол як калам мунгулӣ буд ки адл дар пешонӣ зада шуд, зеро сар додани гол ҳамагӣ як дақиқа пеш аз танаффус ба даҳшат баробар аст. Боз дар Эл Класико дар қисмати дуюм ҳам расми бозӣ қариб ки тағйир наёфт. Гоҳу Реалу гоҳу Барселона ҳуҷумҳои хавфнок мекарданд, аммо аз ин чизе ҳосил намешуд. Дар дақиқаи 81 бозӣ бошад Реал бо кӯмаки Асенсио як гол зад, вале ВАР онро бекор кард. Бозӣ охир мешуд ва шояд бисёриҳо дар зеҳн мусовиро нигоҳ медоштанд ва ҳам аз рӯи бозӣ ин мусовӣ чандон натиҷаи бад барои дастҳо набуд. Аммо Барселона ин шом дар назди мухлисони худ гапи охирини худро нагуфта буд ва он гапро Левандовски, Балде ва Кесе ба гӯши Куртуа расониданд. Бозингари полшагӣ бо пушти по бо як пас Балдеро ба дохили ҷаримагоҳ ворид кард ва ӯ тӯбро ба Кесе дод ки Франк онро ба кунҷи поёнии дарвоза равон кард. Воқеан Кесе дар дақиқаи 77 муаллифи голи аввал Сержи Роберторо иваз карда буд. Хави дар идома Торес ва Фатиро низ ба майдон овард, аммо иваз шудани Ансу вақтҳои охир барои протокол аст, ҳарчанд ки дар ин бозӣ ба фикрам Ансу ки барои ҳамагӣ 2-3 дақиқа ба майдон омода буд, тавонист ки дар як хархаша иштирок кунад. Ӯ гол зада ҳам натавонад, ҷанг карда метавонад. Бояд гуфт ки ин гол ҳам дар дақиқаҳои иловагии қисмати дуюм рух дода Камп Ноуро ба қиёмат табдил дод. Дар идомаи дигар ҳама садои ҳуштаки доварро интизор буданд, зеро Анчелоти ва компанияш аллакай байрақи сафеди капитулятсияро бардошта буданд, ҳарчанд ки ӯ дар чунин вазъият ҳам сақичашро аз даҳон намепартояд. Вот мужик, а? Всё отдам, только не жвачку, гуфти Руссо.
ман аслан пешгӯӣ карданро чандон хуш надорам, аммо ба назарам интригаи имсолаи чемпионӣ ба охир расид. Акнун бартарии Барселона аз Реал, ки дар ҷои дуюм қарор дорад, 12 холро ташкил мекунад ва дар гумон аст, ки Барселона ин бартариро аз даст диҳад. Барселона бозии навбатии худро рӯзи 1 апрел бо аутсайдери чемпионат Элче дар сафар баргузор мекунад. Аммо Барселона бо Реал имсо як маротибаи дигар во мехӯранд. Ин бозӣ дар доираи ҷоми Испания баргузор хоҳад шуд. Аммо гуфти Бобои Ғулом бачаам, ин афсонаи дигар аст, ки мо ҳатман дар бораи он ба шумо қисса хоҳем кард. Бораи имрӯз бошад тамом. Бори дигар ҳамаи шуморо ба фарорасии Рамазони бузург табрик мегӯем. Мухлисони Барселонаро бошад бо иловатан ба ғалабаи дастаи дӯстдоштаамон муборакбод мегӯем. Ба каналҳои мо дар Telegram ва Instagram дароед. Ҳамаи чизе ки дар кориро барои Барселона ва на фақат он ҷо хоҳед гирифт. Хотиррасон мешавем, ки бозиёро мо он ҷо мустақиман намоиш медиҳем. То дидори навбатӣ, Худоёру Муҳаммад ҳамроҳатон.